ассалому алайкум, бародарои азиз. Умедворим ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастем. Бародарои азиз, хеле ки мебинем мо дар Арабистон қарор дорем. Ҳамчуне ки гуфтам, бародарои азиз, хубен? Саломатитон хубай, ҳама тинҷай? Бародарои азиз, нигаҳ кунен. Ҳамин формаҳое ки дар танаи ман мебинем, бародарҷоно, яъне ки бихоҳен заказ кунен ҳамин хел формаҳо, айни ҳол дар магазини Золотои Вада, магазини ҳамин бародар монда, алҳамдулиллоҳ ки ҳастай. Метавонед ки заказ кунен. Хоб, бародарои азиз, мо як чанд вақт ки хай айдем би ҳамин кор боро исан разбора туда ва суда хеле вақти наёфтем ки як магазина бо ишон битем, реклама кунем. Бародарои азиз, айни ҳол омагӣ аст, алҳамдулиллоҳ ки қуръонои беҳтарин омагӣ ҳозир дар мо, беҳтарин қуръоно дар мо омагӣ, бародарои азиз, беҳтарин яъне ки доруво омагӣ барои доруи фарбе шидан, барои доруи хароб шидан тамоми намудаш ҳаст. Баъдан бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинем дар иҷа ҳозир аз доруҳои фарбе шидан, хароб шиданаш ҳаст дар мо. Метавонем ки дар номерои пеш заказ кунен, алҳамдулиллоҳ ки бе ягон проблема, бе ягон чиз, бе ягон самниватса бародарҷоно, алҳамдулиллоҳ ки бортона роӣ мекунанд. Хоб, бародарои азиз, ҳастаи мода барои риш баровардан гарантиш қаде ҳаст, бародарҷоно. Яъне ки вақте ки истифода мебарен, агар ки результат ки надод, метавонӣ ки ҳамин банкаша мегирӣ миёр, сумша метад. Хоб, бародарои азиз, чӣ хеле ки дар инҷо мебинен дорувое ҳастанд, дар инҷо дорувое ҳаст ки барои мақсад устумра, барои гурда, барои ҷигар, барои меъда, барои ҳамин чизҳо, бародарои азиз, дар инҷа дорувои мо алҳамдулиллоҳ ки қарор доранд. Метавонем ки яъне ки дастрас кунем, бародарои азиз. Айни ҳол бародарҷоно, скидка рафтестай, беҳтарин скидка рафтестай, яъне ки нигаҳ кунед, ҳозир ман ишонтон метавонам, бародарҷоно, ана дар инҷо духиҳои беҳтарин ҳастай. беҳтарин духиҳо қарор дорад, бародарои азиз. кадомед ки харидорӣ мекунен, як духи падарка карда мешавад. Хеле ҳаст, яъне ки иёра хел мебинем, бародарҷоно, не, ин калоне, и дар дурунаш диден инҷа тайёр мекунанд, махсус ҳамин хел шишачиҳои шастае ки тайёр мекунанд, бародарҷоно, ба шумо равон мекунанд, кадомед ки харидорӣ мекунем, бародарои азиз. Хоб, бародарои азиз, масъалаи дорувое ҳастанд ки кадомед ҳаст, бародарое ҳастем ки яъне ки аз масъалаи ховхез, масъалаи простатӣ дорен, ҳамин чизҳо дорен, танқисӣ мекашем, бародарҷоно, метавонем ки аз ин доруво харидорӣ кунем бе ягон ёра. Бародарои азиз, доруҳои яъне ки гиёҳӣ мегӯянд. Нигаҳ кунед, бародарҷоно, ман як тишаҳӯӣ мекунам. Инҳо ранги асал ҳастанд, бародарои азиз, ранги асал. метавонем ки бародарҷоно харидорӣ кунед. бародаро, ё бе дорувое ҳастанд ки безалаланд, безалал. хоб, иш ҳамун дорувай, ҳамун дору. Бародарои азиз, иш доруи ҳастанд ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарои азиз, иш доруи ҳастанд ки яъне ки бародарое ки ҳастанд, ҳамин хел бародарое ки аз мардинагишон, яъне ки майда ҳастанд, танқисӣ мекашанд, яъне ки мехоҳанд ки калон кунанд, бародарҷоно, метавонанд ки аз инҳо харидорӣ кунанд. продавеса бипурсем ки чӣ хелам бародаро харидорӣ мекунанд? мегӯянд ки мақсад результат ҳаст. гӯи ҳамин омаба дуан меояв дар авда мегиранд. бори нав ҳозир алҳамдулиллоҳ ки бародарои азиз омагӣ. бародарои азиз, нигаҳ кунед, масъалаи носи сигарета ҳастай. нигаҳ кунед, бародарҷоно, масъалаи носи сигарета ҳастай. аз инҳо дута харидорӣ мекунӣ, якта падарка карда мешавад. ҳамин хел аст, дута харидорӣ мекунӣ, якта падарка карда мешавад. хоб, бародарои азиз, метавонем ки бе ягон шабҳ шубҳа харидорӣ кунем. ана дар китоби Қуръон, алҳамдулиллоҳ ки ҳозир ин китобои беҳтарини мода, алҳамдулиллоҳ ки аксия рафтеста, ҷойнамоз дорад. мақсад, нигаҳ кунем, бародарои азиз, бо ҳазрати Ёсин, яъне ки бо як намуди дигар китоб, се китобай, бародарҷонон, се китоб бо инаш, духиш,
яъне ки тасбеҳи хуб, тасбеҳи беҳтарин падарка карда мешавад. нархҳои арзон бародарҷоно, метавонед ки бе ягон шабҳа шубҳа харидорӣ кунед бародари азиз. бародари азиз, дар охир гуфтанием ки яъне ки шумо не толка ин чизҳое ки ман номгир кардам, ин чизҳо тамоми чизҳо ҳастанд ки дар ин ҷо шумо метавонед ки яъне ки харидорӣ кунед. инҷа духии шейх, духии молекулаш мегӯянд, чиш мегӯянд, молекула, тамоми намудҳои духиҳо яъне ки бародари азиз дар ин ҷо ҳастанд. метавонед ки харидорӣ кунед бародари азиз. беҳтарин ҷойнамозҳо ҳаст бародаро. худо нигаҳбонтон боша. дар амони Аллоҳ бошед.